Хизматрасониҳо барои ҳамин хел бародаро, ки дар Москва қарор доранд, мо бепул ҳамин ҳиҷомаро дар роҳ гузоштагием. Бародари азиз, чӣ гапае, ки дар оҷа бепул ҳиҷома карда мешавад? Ин имкон надорад. Шариати Расули Акрам сал салам мега: ҳиҷома ки, пул бигӣ. Даст ту дар ҳаққи худ ҷабр накӣ. Аллоҳ субҳанаҳу ва таола. Хеле ки акара мебинад, дар ҷои мо меҳмон шудаге, дар бочка қарор дора. Бочка чӣ хел, яхши? Zo'r, zo'r. Zo'ray. Zo'r, kelsin bir ko'rsin. Birinchi marta kelishimiz, uni законный ekan, bizga yoqdi, ma'qul bo'ldi. Марҳамат, бародарои узбекзабон, биёед, иншоалло, мо дар хизмати ҳамаи шумо ҳастем. Фитобочка ҳаста, баъди фитобочка се намуд массаж, ручной аппарат вакуумный, баъдан ҳиҷома мегирем. Ба мисли ҳами ака, чӣ хеле ки акара дидем, машаалло, беҳтарин хунҷ бурмонисай якум бора. Ҳиҷумаи бепул ба роҳ гузоштагием, ки метавонанд биёиҷа: фитобочка, душ, массаж, худи ҳиҷома, ҳамаи ҳамин хизматрасониҳо барои ҳамин хел бародаро, ки дар Москва қарор доранд, мо бепул ҳамин ҳиҷомаро дар роҳ гузоштагием. Масъалаи дуюм, ҳозир ман шунавидаисоам, ба валлоҳ қасам, намедонам ҳиҷомаи кияй, ай чияй, не ки ба тариқи баъзе блогерҳои бародаро шунавидаисам, ки биёен, ҳиҷома кунен. Барои чӣ ҳиҷома намекунен бепул? Чӣ ҳиҷома намекунен? Бародари азиз, чӣ гапае, ки дар оҷа бепул ҳиҷома карда мешавад? Ин имкон надорад. Шариати Расули Акрам сал салам мега: ҳиҷома ки, пул бигӣ. Даст ту дар ҳаққи худ ҷабр накӣ. Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло ҳараҷа, яъне ҳараҷ вазминира меган, хараҷ сарфа меган, ҳараҷ аз банда бардоштагиай. Аллоҳ дар болои ту зулм накардагия, ки соли дуроз дукони ҳиҷомаи ту ҳуй бошаву бепул мардума бикунӣ. Чӣ гапай дар иҷа, ки ту бепул мардума кадаи? Агар дар дохили дукон, дохили ҳиҷомаи ту магазини дорифурӯшӣ бошад, дар Люблино Қуръон 1,5 ҳазор бошад, ё ба пул мекунанд, ба кадме Қуръон хара, 1,5 ҳазор метиҳанд. Не ки дар ҷои шумо, бародаро, кадме ҳасте, бо мегум, ба валлоҳӣ намешиносам ту ки нумтун, агар не, нумту намегирифтум, ки фалон фалон ранг ҳами Люблиноро адресша гирифтаистам, ҳамита мегуфтум. Не ки намедунам, ба валлоҳ қасам хӯрда, не ки шунавидум, ин эълона шунавидум ва аз мардуме, ки проспект Мир намози ҷумъа меоянд, аз онҳо, аз баъзешу пурсидем, гуфтанд: дар ҳақиқат мерем, дар ҳамуҷа ҳиҷомаи бепулай, аҷа ҳиҷомаи бепулит мекунанд, ай ҳаму доруо бихарӣ, бихарӣ, нахарӣ, ҳичи. Ана ки гӯш ки, бародари азиз, хуб, агар ки ниятат ҳамин бошад, соҳиби дукон, ки ту мардума ҳиҷома мекунӣ, клиентҳои ту бисёр шаванд, Қуръон дар дигар ҷо 1000 сумай, не ки дар иҷа 1,5 ҳазор ё 2000 мефурӯшиш, дар ҳамаи болои дору мору ҳаматында чӣ кор кардай? Майда майда 10 рублу, 20 рублу, 30 рубл ҳамата мондагӣ, яъне чандкарата айҷеба ки ӯ инсоне, ки мерава, ҳиҷома мекуна, ӯ нагира, айҷеба ки бародараш мегирӣ, ӯш нагира, айҷеба ки ятайгаш мегирӣ. Хуб, ака, ҳами хай, ки иҷа фиреби мардумам мешавад. Баъзе касо қасам мехӯранд, ки хай, намн рафтам, кардам, ҳичи нагирифтам ку. Не, о сечор касига мегира ку, сечор касига мегира ку, қавраки ӯ ҷебаки тира барвақт кандагианда уҷа. Ин имкон надора. Охи, гуфтаастам ку, дар иҷа чизе ҳаст, ки ҳиҷома бепула. Ҳиҷомаро барои чӣ бепул мекунӣ? На ба хотири Парвардигор дуруста, на ба хотири ҳичи дуруст нест. Як каса ҳиҷома мекунӣ ба хотири Аллоҳ ҳар рӯз. Барои чӣ ҳар рӯз? Ки тира фармидааст, ки суннати Расулуллоҳро ҳар рӯз амалша ба ҷо биёра, мардум пул нагӣ? Чӣ гапай ҳамиҷа, чӣ гапай? Агар ниятат ҳамин бошад, ки клиенти магазини ман бисёр шавав, ай ҳами дорувои ман ба ҳамин тариқ бихаранд, қимат мардум бираванд, барои ту ҳаромай, билкул ҳаромай. И бизнес бизнеси беинсофӣ ва бизнеси фиребай. Не ки агар ҳаму Қуръонам дар Люблино 1000 сум бошад, дар ҷои ту ҳам 1000 сум бошад, ҳаму тасбеҳ дар Люблино 200 сумай, дар ҷои ту ҳам 200 сумай, ҳамита мардума бепул ҳиҷома мекунӣ, меёй, дар ин сурат барои ту ҳалол аст. Сурати якум ва сурати дуюма бастем. Умедворам, ки равшан шид. Бояд бифаҳмӣ, бояд кадом домулое бошад, бояд бифаҳма. Дубора, себора суханҳои мана бигардонен, бибинен, гӯш кунен, барои чӣ ҳаром аст, барои чӣ ҳалол аст. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. Мо дар болои экранмон менависем, ки ба баъзе корҳои ҳиҷома ба даст овардани пули ҳаром. Хоб, як фикр мекунем, ҳаминҷа менависем, дар таъҷиб назанем, бидуроен, тамошо кунем, ки чӣ ба ҳаром мешидааст. Ва чӣ ба ҳалол мешид аз ин ҳиҷомаи суннати Расулуллоҳ, чӣ ба ҳаром мешава аз ин тариқ, аз ин роҳ агар сум ба даст биёрӣ? Не ки дар уҷа бизнесае. Хуб. Ассалому алайкум, дӯстон, бародарони азиз. Чӣ қадар ки мебинем, бародарои мо дар ҷои мо меҳмон шудаги. Рости гап, хеле шид ҷои кора реклама накардем. Хостем ки як омадан я рекламаша кунем. Шумо чӣ қадар, акаҷон, чӣ қадар сесехта сози охе абшониш чӣ қалай созай гарм шудасай? Бачакода чӣ гуфтани? Марҳамат кунед, биё, иншоалло. Мо дар метрои Тёплый Сад қарор дорем, шаво ярмаркада, чорум этажа. Бочка айдамо, баъди бочка мебурад се намуд массаж, ручной аппарат вакуумный, баъдан ҳиҷома мегирем. Аз я ҳиҷома ина номеро метавонед ки занг бизанед. Акаҷон, чӣ хеле худа, чӣ хеле сесехта авшаниш чӣ хел буда? Якум бора, дуюм бора ҳиҷома кардиса? Марҳамат кунед, бародарони азиз. Ина бародара бировардем, я бочка массаж кардем, банкоша дадем, ози иншоалло ки ҳиҷомаш мекунем. Биё, иншоалло, мо дар метрои Тёплый Сад қарор дорем, шаво ярмарка. Ина номеро метавонед занг бизанед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.